ширкати филмофарин Netflix ба таври ғайричашмдошт аз рӯи теъдоди номинатсияҳо ҷои студияи Диснейро гирифта нест. дар навбати худ студияи Sony Pictures бошад бо 20 номинатсия барои Оскар аз студияи бузурги Warner Brothers пеш гузашт. мутобиқи арзёбиҳои пешакӣ ҷоизаи Оскарро филми коргардон Сэм Мендес ки 1917 ном дорад метавонад ба даст оварад. аз рӯи шумораи номинатсияҳо филми Ҷокери коргардон Тодд Филлипс пешсаб ҳисобида мешавад ва ин филм 11 номинатсия дорад. пас аз он филми охирини Мартин Скорсезе ки бо номи ирландӣ рӯи кор оварда шудааст эҳтимол меравад ки ҷоизаи Оскарро соҳиб гардад. филми ҳунарии коргардон Квентин Тарантино боре дар Ҳолливуд довталаби 10 номинатсия мебошад. инчунин дар рӯйхати номзадҳо барои ҷоизаи Оскар филмҳои зерин ба монанди қиссаи издивоҷи Ноа Баумбах, занҳои хурди Грета Гервин, муфтхӯрони коргардон Пон Ҷун Ҳо ва Форд зидди Феррари Ҷеймс Менголд шомил мебошанд. маросими ҷоизасупорӣ ҳар сол дар театри Долби шаҳри Лос-Анҷелес баргузор мешавад ва дар даҳҳо кишвари ҷаҳон ба таври мустақим пахш карда мешавад. ҷоизаи Оскар барои ҳавасмандгардонӣ ба синамогарон, ҳунармандон ва онҳое ки дар кори синамоӣ саҳм мегузоранд тақдим карда мешавад. бояд гуфт ки он аз ҷониби роҳбари студияи амрикоӣ Метро Голдвин Майер Луис Барт Майер барои дар филм саҳми намоён гузоштан ҳамчун беҳтарин ҳунарманд ё коргардони сол тақдим карда мешавад. калимаи Оскар нахустин бор дар маросими ҷоизасупории киноакадемияи шашум ки соли 1934 баргузор шуда буд ба забон гирифта шуд. ин ҷоиза ба сифати ҷоизаи рақами якуми дунё дар соҳаи синамо шинохта шудааст ки тамоми синамогарону ҳунармандон мехоҳанд онро ба даст биёранд. то ҳол маълум нест ки номи Оскар аз куҷо пайдо шудааст. Оскар кист ва чист дар ин бора маълумотҳо гуногунанд. ҳоло ин ҷоизаи номдори дунё аз рӯи 24 номинатсияи асосӣ ба синамогарону ҳунармандон супорида мешавад. ба ғайр аз номинатсияҳои асосӣ Оскар боз дар 6 номинатсияи махсуси дигар супорида мешавад. ёдовар бояд шуд ки филмҳое ки аз ҳама бештар дар номинатсияҳои Оскар иштирок кардаанд ин филмҳои Титаник ва La La Land мебошанд. ҳамчунин Кэтрин Хепбёрн яке аз ҳунарманди машҳури Амрико дар 12 номинатсияи ҷоизаи Оскар иштирок кардааст ва дар 4 номинатсияи он дар солҳои 1934, 1968, 1969, 1982 ҳамчун номинатсияҳои беҳтарин нақши занона ва гирифтани ин ҷоизаи машҳури олам дастёб шудааст ва дар таърихи синамои ҷаҳон рекорди худро гузоштааст. мукофоти ҷоизаи бонуфузи синамоии Оскар баландтарин дастоварди синамои олам ва нишонаи муваффақияти касбӣ дар соҳаи синамо ба шумор меравад. глобуси тиллоӣ яке аз ҷоизаи бонуфузи ҷаҳон мебошад ки аз ҷониби Ассотсиатсияи Ҳолливуд дар соли 1944 таъсис ёфта ба таври анъанавӣ ба ҳунармандон, синамогарон, филмноманависон ва дигар гурӯҳҳои эҷодӣ тақдим карда мешавад. ҷоизаи глобуси тиллоӣ ҳар сол дар моҳи январ аз рӯи натиҷаи овоздиҳии тахминан 90 рӯзуманигор супорида мешавад. глобуси тиллоӣ аз рӯи мақоми хеш баъд аз ҷоизаи Оскар дуюмин ҷоизаи синамои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба шумор меравад. ҷоизаи мазкур ба ғайр аз филмҳои калонҳаҷм боз барои филмҳои телевизионии бисёр сериягӣ низ супорида мешавад. бояд гуфт ки шумораи зиёди ҷоизаи номбурдаро ҳунарпешаи амрикоӣ Мерил Стрип ба даст овардааст. ҳунарпешаи маъруфи амрикоӣ дар таърихи муваффақиятҳояш 8 маротиба сазовори ҷоизаи глобуси тиллоӣ гардидааст ва ин дастоварди бузург барои Мерил Стрип мебошад. бояд гуфт ки шумораи зиёди ҷоизаҳоро дар 9 номинатсия дар соли 1976 филми Нашвил аз рӯи номинатсияҳои ҳамчун суруди беҳтарин ба даст овардааст. ҷойҳои дуюм ва сеюмро бошад аз рӯи 8 номинатсия филмҳои Кабаре соли 1972, Бакси соли 1992, Титаник соли 1998, Чикаго соли 2003 ва Кӯҳи сард соли 2004 ба даст овардаанд. ҳамчунин дар соли 2017 филми мусиқавии La La Land дар 7 номинатсия иштирок карда ҳамаи онро соҳиб гаштааст ва ба рекордҳои нав пешниҳод карда шудааст.